Давоми соли гузаштаи 2021 369 нафар донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аз таҳсил хориҷ карда шуданд, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 128 нафар зиёд мебошад. Дар ин бора масъулини донишгоҳ ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ доданд. Таъкид карда шуд, ки аксари ин донишҷӯён бинобар қарзи академӣ доштанд, нокифоягии давомот ва сабабҳои ба дарс ҳозир нашудан, ки беш аз 48 соатро ташкил додааст, аз таҳсил хориҷ карда шуданд. Ба ҷуз ин дар соли таҳсили гузашта нисбати 10 нафар донишҷӯён, ки буҷавӣ дар донишгоҳ таҳсил карданду баъди хатм ба ҷои кор ҳозир нашуданд, аризаҳои даъвогӣ ба суд ирсол карда шудааст. ҳуқуқшиноси донишгоҳ таъкид кард, ки гурӯҳи 10 нафараи донишҷӯён бесабаб ба ҷои кор ҳозир нашуданд ва баъди ирсоли аризаҳои даъвогӣ ба суди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд нисбати онҳо аллакай санадҳои судӣ низ қабул карда шудааст. онҳо гурӯҳи буҷавиро хатм намуданд. Агар ки бесабаб ба ҷои кор ҳозир нагашта бошанд, нисбати онҳо аризаҳои даъвогӣ ба судҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ирсол карда шудааст. нисбати бакалавр дараҷаи бакалавр хатмкунандагон 16719 сомонӣ оида ёндани маблағи бюджетӣ, нисбати мутахассисон 20366 сомонӣ маблағ рӯёнда шудааст. масъалаи дигаре, ки дар нишасти хабарии донишгоҳи давлатии Хуҷанд мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт, ин сохтмони бинои нави донишгоҳ буд. муҳокимаи ин масъала дар нишасти хабарӣ бори аввал набуда, давоми чанд сол инҷониб байни рӯзноманигорон ва масъулини донишгоҳ баҳс карда мешавад. муовини ректор оид ба молия ва иқтисод Шараф Раҳмонов дар посух ба ин суол гуфт, ки сохтмони бинои нав мебоист дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расида ифтитоҳ гардад. аммо бино ба иттилои вай, бинобар ворид намудани тағйирот ба лоиҳаи бино ва танқисии молиявӣ, сохтмони бинои мазкур ба солҳои минбаъда мононда шуд. таъкид карда шуд, ки ҳоло гуфтушунид оиди ин масъала идома дорад. ҳуҷҷатҳои расмие, ки аз тарафи ҳукумати вилояти Суғд шӯъбаи сохтмон имрӯз пешниҳод карда истоданд, ҳозир арафаи лоиҳакашии ҳамон бино идома дорад. ҳоли лоиҳаи бино пурра вайд нашудааст. бинобар ин донишгоҳ фақат дар доираи замини донишгоҳ сохта мешавад, маблағгузорӣ аз ҳисоби донишгоҳ нест. бар зиммаи хеле ки аз он маълумотҳои мо дарёфта пурсидем, пешниҳод кардем, бояд аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд ин масъала баррасӣ шавад. иттилоъ дода шуд, ки дар даъвати имсолаи ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 41 нафар магистрантони донишгоҳ ба хизмат сафарбар шудаанд. муовини ректор оид ба илм ва инноватсия Хайрулло Сабурӣ таъкид кард, ки давоми соли таҳсили гузашта ҳолатҳои саркашӣ намудани магистрантон аз таҳсил ва аз ҳисоби онҳо бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар шудагон ба қайд гирифта нашудааст. он магистрантоне, ки ба хизмат ҷалб шуданд, баъди адои вазифаи ҷавонмардии худ метавонанд омада таҳсилашонро идома диҳанд. даъват шуданд, рафтанд, аризаашонро навиштанд, сафи қувваҳои мусаллаҳро рафта хизмат карда истоданд ва баъди баргаштан бо таҳсилашон дар зини магистратура давом мекарданд. магистратура партофта бо хоҳиши худ рафтагон нест ва якчанд нафар донишҷӯ духтаронҳо ҳастанд, ки аз сабаби ҳомиладорӣ ва вазъи саломатӣ ба рухсатии декрет рафтанд. яки партофта рафтаги ҳолатҳо дар магистратураи донишгоҳ ба мушоҳида нарасидаст. давоми соли таҳсили 2021 беш аз 150 нафар донишҷӯён ва волидони онҳо ба рӯзи қабули шахсии ректори донишгоҳ муроҷиат карданд. бештари муроҷиатҳо оиди тамдид кардани пардохти маблағи таҳсил ё худ кам кардан ва ё пурра озод намудан аз пардохти маблағи таҳсилро дар бар гирифт. масъулини донишгоҳ таъкид карданд, ки ҳамаи муроҷиатҳо пурра баррасӣ карда шудааст. ҳамчунин давоми як соли охир хушбахтона ягон ҳолати даст ба ҷиноят задани донишҷӯён ба қайд гирифта нашудааст. мавзӯъҳои дигари нишасти хабариро дар гузоришҳои минбаъда пайгирӣ мекунем. гузориши Фарзона Шамсиева, Насима Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.